Салом, бинандагони азиз. Навгониҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 27 май аст ва ҳоло нигоҳе ба унвони чанде аз гузоришҳои барнома. Мақомот гуфтанд, ду шарики Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров ихтиёран таслим шуданд. Шубҳаҳо боқӣ мемонанд. Вақте маош кам аст ва ё чаро садҳо омӯзгорони тоҷик мактабу шогирдонро бо муҳоҷират дар Русия ва ё кори кироя дар мардикорбозорҳо иваз кардаанд? Квартира ба квартира будам, хонаи мардумда. Иша 200 медодум, иша 300 медодум, барои шикам мехӯрдум. Сари мо мешуд, ҳам зиндагида мерафт ҳила. Ва таварруми зиёду афзоиши нархи маводи ғизоӣ эрониҳоро ба танг овардаву хашмгину ноумед намудааст. Раёсати корҳои дохилии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон рӯзи 27 май хабар дод, ки ду шарики Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров худро ихтиёран ба дасти мақомоти интизомӣ супурданд. Ҳардуи онҳо дар як намоиши телевизиони вилоятӣ худро ба амалҳои зидди қонунӣ айбдор карданд ва тасдиқ намуданд, ки бо хоҳиши худ таслими мақомот шуданд. Санҷиши ин хабар ба воситаи манбаъҳои дигар имконпазир нашудааст, вале сокинони маҳаллаи Бархорух ба Радиои Озодӣ гуфтанд, аз шоми 25 май даҳҳо низомӣ дар чанд минтақа мавқеъ гирифта талаб намуданд, ки панҷ шарики Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров худро таслим намоянд. Маҳмадбоқиров рӯзи 22 май дар шаҳри Хорух кушта шуд. Ҷузъиёти марги ӯ дақиқ нест. Зимнан, Доналд Лу, ёвари вазири умури хориҷии Амрико дар масъалаҳои Осиёи Ҷанубӣ ва Марказӣ, ки бо як сафари расмӣ меҳмони Тоҷикистон буд ва бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддини Муҳриддин мулоқот намуд, дар як суҳбати ихтисосӣ бо Радиои Озодӣ дар бораи вазъи амниятии минтақа, нооромиҳои ахир дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон суҳбат кард. Вобаста ба масъалаи амниятӣ дар минтақаи Осиё, албатта, ман нигарон ҳастам. Пеш аз ҳама нигаронии ман вобаста ба вазъияти иқтисодӣ дар минтақа аст, чунки дар тамоми ҷаҳон нархи маводу сӯзишвории гуногун баланд рафта истодааст. Ин ба вижа ба кишварҳои Осиёи Марказӣ барои содир намудани маҳсулотҳои онҳо мушкил эҷод карда истодааст. Чизи дигар, имрӯз муҳоҷирони меҳнатӣ ба кишварашон баргашта истодаанд, ки барои онҳо ҷои кор мавҷуд нест. Аз тарафи дигар, 1,5 соли пеш ман дар Бишкек будам, ки дар он ҷо як инқилобе рух дод. Баъдан дар шаҳри Алмато ҳам ҳодисаҳои зӯроварӣ рух дод. Чанде пештар дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон чунин ҳодисаҳо ба чашм расид. Ҳамаи ин аз чӣ дарак медиҳад? Ман фикр мекунам, ки пеш аз ҳама ҳукуматҳо ба мардуми худ гӯш диҳанд, барои таъмин намудани ниёзҳои иқтисодии онҳо чораҳои зарурӣ андешанд, барои аз байн бурдани фасод ва ҳамин тавр дар умум бояд барои ҷавоб гуфтан ба ниёзҳои мардуми худ кӯшиш ба харҷ диҳанд. Вазъ дар Афғонистон то кадом андоза метавонад барои кишварҳои минтақа нигаронкунанда бошад? Дурнамои ҳукумати Толибон чӣ хоҳад буд? Ба фикри шумо, оё ҳукумати Толибон дар Афғонистон идома мекунад ва оё Амрико ҳукумати Толибонро эътироф мекунад ва агар не, чаро, ва агар ҳа, бо кадом шарт? We are concerned about the possibility that terrorist groups would again emerge from Afghanistan. We can already see that there are terrorist bombings happening very frequently inside Afghanistan. Мо медонем, ки гурӯҳҳои террористӣ дар дохили Афғонистон бештар пайдо мешаванд, чун аллакай амалҳои террористиро мебинем, ки дар дохили ин кишвар зуд-зуд содир шуда истодааст. Толибоне, ки дар Покистон қарор доранд, мебинем, аз он дохил истода ба вазъият дар Афғонистон ҳам таъсири худро гузошта истодаанд. Ман фикр мекунам, ки ин ҳама барои амнияти Осиёи Марказӣ як таҳдид эҷод мекунад. Ҳайати узви мо дар доираи ташрифи мазкур ба намояндагони кишварҳои Осиёи Марказӣ вобаста ба вазъи Афғонистон суҳбатҳо доштем ва мавзӯи таъмин намудани амнияти сарҳадро мавриди баррасӣ қарор додем. Мехостам бори дигар изҳороти ҷонибдории президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷаноби Байденро такрор намоям, ки мо ба террористон имконият намедиҳем, ки на ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва на ба кишварҳои шарики он ягон зарар расонанд. Дар мавриди ояндаи Толибон нигоҳи дурбинона дорам. Мо кӯшиш дорем, ки бо ҳукумати Толибон гуфтушунид барем, то ки онҳо ба ҳукумати худ намояндагони гурӯҳҳои этникӣ ба монанди ҳазораҳо, тоҷикон, туркманҳо ва узбекҳоро дохил кунанд. Мо ҳамчунин аз онҳо даъват ба амал меорем, ки барои таъмини ҳуқуқи занону духтарон чораҳои зарурӣ андешанд ва духтарони ҷавон ба мактаб баргардонда шаванд. Аз ҷониби дигар, мо албатта барои таъмини озодиву ҳуқуқҳои мардуми афғон ба ҳама шарикӣ хоҳем кард. Ба ояндаи Толибон умедвор мемонем, ки онҳо як ҳукумати фарогиру хубро ташкил хоҳанд дод. Дӯстони гиромӣ, суҳбати муфассали ёвари котиби давлати Амрико дар масъалаҳои Осиёи Ҷанубӣ ва Марказӣ дар давоми рӯз дар сомонаи Радиои Озодӣ нашр мешавад. Тибқи оморҳо, танҳо дар 2 соли охир ҳазорҳо омӯзгорон дар Тоҷикистон аз касби худ даст кашидаву аксарият дар ҷустуҷӯи зиндагии беҳтар ро сӯи муҳоҷират пеш гирифтанд. Теъдоди дигарашон рӯзии худро аз мардикорбозорҳои кишвар пайдо мекунанд. Мутахассисон мегӯянд, то маоши омӯзгор барои таъмини зиндагиаш нарасад, фирори мағзҳо аз бахши маориф поён намеёбад. Сарвинози Рӯҳуллов ва Шаҳлои Абдулло дар ин бора нақл мекунанд. Инҷо мардикорбозор аст, маконе ки ҳар нафари бекор мунтазири корфармо мешинад, то барои таъмини зиндагиаш маблағе ба даст биёрад. Миёни анбӯҳи ин ҳама мардикорон даҳҳо омӯзгореро дидан мумкин аст. Онҳо дар замоне аз беҳтарин шароит барои зиндагӣ ва эҳтиром нисбаташон бархурдор буданд. Дар суҳбатҳои бидуни сабт онҳо метавонанд соатҳо дар бораи то ба ин ҷо расидани худ қиссаҳо кунанд, вале хеле кам розӣ мешаванд ин ҳама паҳлӯҳои кору зиндагиашон рӯи навор ояд. Сафархоҷа Одинаев ҳам омӯзгор аст. Ӯ гуфт, замоне ин ҷойро барои кор интихоб кард, ки дигар таъмини зиндагиаш бо маоши омӯзгорӣ номумкин шуд. Шароити зур меовард, наметавонад дар бадар квартира ба квартира будам, хонаи мардумда. Иша 200 медодим, иша 300 медодим, барои шикам мехӯрдам. Сари мо мешид, ҳам зиндагида мерафт ҳила. Интизори корфармо нишастан дар мардикорбозор ҳам дарди сар дорад. Гоҳе милисаҳо онҳоро ба шӯъбаи пулис мебаранд ва гоҳе талаб мекунанд он ҷоро тарк кунанд. Вале ин омӯзгори собиқ мегӯяд, интихоби дигар надоранд. Мекунам дарс, ман дарсро интихоб мекунам. Барои чӣ? Оила кам агар ай 2000 то 3000 сомон бошад, шароити мада мерасад. Ай 2000 то 3000 бошам, мисол 10, 15, 20 талабаро ма дарс дам, мада баса. Фарзанду худаш меовард, уш хизмата. 2000 ма қатъи оилам дар зиндагим сарф мекунам, мада беҳтарин апаҷон. Танҳо дар 2 соли ахир дар Тоҷикистон тақрибан 15 ҳазор муаллим мактабу шогирдонашонро тарк карданд. Мақомот мегӯянд, тақрибан 50% онҳо ба хотири муҳоҷирати меҳнатӣ аз кор рафтанд. Яке аз қаҳрамони дигари мо омӯзгори забону адабиёт аст, ки ҳоло тарки пеша кардаву дар Русия муҳоҷир аст. Маоши кам ӯро маҷбур кард, ки пас аз 15 соли омӯзгорӣ аз ин касб даст кашад. Нисбати касби омӯзгориам на он қадар эҳтиром аст. Мисол, чӣ қадар омӯзгорон ба мо дарс медоданд, мо онро эҳтиром мекардем, ин хеле эҳтироми пешина нест. Феълан дар 4000 мактабҳои Тоҷикистон беш аз 100 ҳазор омӯзгор ба ҳудуди 2 миллион хонанда дарс мегӯянд. Аммо Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон мегӯяд, ҳоло мактабҳо танҳо ба бештар аз 1000 омӯзгор ниёз доранд. Дар сари масъалаи таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо кадрҳои омӯзгорӣ дар ҷойҳои холӣ шуда чораҳои ҳатмӣ тарҳрезӣ гардидааст ва имрӯз донишгоҳҳое ки дар ин ё он минтақа ба тайёр кардани омӯзгорон машғул ҳастанд, дастур гирифтаанд, ки ҷиҳати таъмин намудан ё таъмин намудани ҳамон ҷои холӣ ки дар ин ё он муассисаи таълимӣ пайдо шудааст, фавран чораҳои ҳатмӣ андешанд, яъне таъмин кардан бо омӯзгори ҷавон. Сабаби тарки пеша кардани омӯзгоронро музди кам медонанд, ки моҳе аз 700 то 1200 сомониро ташкил медиҳад, ки ҳудуди 100 доллари амрикоист ва музди каме дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Ҳамчунин шикояту ноқаноатмандӣ аз кору рафтори ин қишр ҳам ба маротиб афзудааст. Тарки пеша кардани омӯзгорон падидаи нав нест. Фирори мағзҳо ба хориҷ солҳо боз идома дорад ва коршиносон аз оқибатҳои ногувори он ҳушдор медиҳанд. Барномаи Ахбори Озодиро тамошо доред. Болоравии бесобиқаи қимати маводи ғизоӣ зиндагии бисёриҳоро дар Эрон сахт ва мардумро ноумед кардааст. Баъди коҳиши ёронаҳо дар Эрон нархи маводи ғизоӣ аз ҷумла нону равған ва тухм 2 баробар афзуд. Эътирозҳо бар зидди болоравии нархҳоро мақомот бо зур фурӯ нишонданд, аммо эрониён хашмгину ноумед боқӣ мемонанд. Ҳамкорам Зарангези Наврӯзшо гузориш медиҳад. Таварруми зиёд ва афзоиши қимати маводи ғизоӣ эрониҳоро ба танг овардааст. тухмурғ ки ниёз доштем, омадем 95 تومن شونه خریدیم. آخرین بار 45 تومن بود دیگه، تقریبا 20 روز پیش بود 45 تومن بود، الان 2 برابرم رد کرده، 95 تومن خریدم. Баъди коҳиши ёронаҳо дар Эрон нархи ҳама гуна маводи ниёзи аввал 2 баробар боло рафт. Бастанӣ харидам бо чашм. Бастанӣ ки он موقع шояд 50 تومان نمیدادم الان 120 هزار تومان پول دادم. Болоравии нархи гандум дар ҷаҳон арзиши нону маҳсулоти нониро дар ин кишвар ҳам боло бурд. Бо сабаби таҳримоти сахти иқтисодии Амрико зиндагии мардуми зиёде дар Эрон ба сахтӣ мегузарад. Сокинон мақомот ва мудирияти нодуруст дар бахши иқтисодро сабабгори аслии буҳрон медонанд. Ин вазъ ҳам боис ба эътирози мардум алайҳи раиси ҷумҳур Иброҳим Раисӣ шуд. Бо роҳи боздошту қатъи интернет мақомоти Эрон ин эътирозҳоро хомӯш карданд. Иброҳим Раисӣ раиси ҷумҳури Эрон барои гурӯҳе аз сокинон кӯмаки молӣ пешбинӣ кард. Муддати 2 моҳ به عنوان کمک معیشتی به دهک‌های اول تا سوم 400 هزار تومان اختصاص پیدا خواهد کرد. اما аксарият мегӯянд ин маблағ барои таъмини зиндагӣ кофӣ нест. مادر من مستمری تامین اجتماعی خرجش نمیرسه بدبخت گذران زندگیش. خب دهک 4 گذاشتمش. Мақомот талош доранд нархҳоро танзим ва назорат кунанд. تعزیرات هم راه به راه میاد گیر میده به ما. آقا این تخم مرغ چرا اینقدر میدی؟ نمیگه آقا این تخم مرغ چقدر خریدی، فقط میگه باید بفروشی اینقدر. نمیگه اینو که خریدی از کجا خریدی، چقدر خریدی، برم اونجا سر بزنم. فقط میاد راه به راه چپ و راست میاد ما رو مینویسه. Раис ҷумҳур Раисӣ гуфт умед дорад ки мизони таваррум то миёнаҳои соли 2023 коҳиш хоҳад ёфт. Вале бархе аз таҳлилгарон мегӯянд бояд ислоҳоти куллӣ сурат бигирад. بزنین این اقتصاد و این مملکت بدین دست کاردانش، بدین اقتصاددان، بدین مدیریت داشته باشه، مدیر باشن توی مملکت. مملکت به این غنی، به این ثروتمندی همه رو به خاک سیاه نشین، چه من کاسب، چه اون کارمند و چه کارگر. Агар умр вафо мекард, рӯзи 29 май филмсози шинохтаи тоҷик Бахтиёр Худойназаров 57 сола мешуд. Ин ҳунарманди саршинос 21 апрели соли 2015 баъди бемории тӯлонӣ дар Берлин вафот кард. Ҳамкорам Хиромон Бақозода бо яке аз ҳампешаҳо ва дӯстони наздики Бахтиёр Худойназаров, ки то рӯзҳои охир бо ӯ буд, суҳбат намуд. Мы сейчас находимся на кладбище Тегель в городе Мо ҳоло дар қабристони Тегели шаҳри Берлин қарор дорем, ки макони охирати коргардони тоҷик Бахтиёр Худойназаров аст. Сунваз, шумо дӯсти наздики Бахтиёр будед. Чаро маҳз Берлин ҷои охирини кору зиндагии ӯ шуд? Местом, где жил и теперь вот покоится Бахтиёр. Ему нравился этот город. На самом деле этот город Бахтиёр ба Берлин муҳаббат дошт. Ин шаҳр як рамзи демократияи кул ва озодӣ буд. Тотальную, наверное, демократию, свободу. Бахусус барои касе, ки аз собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ омадаву дигар девори Берлин ҳам вуҷуд надошт. Да, тем более для человека оттуда, как мы всегда говорим. Барои касе, ки ба қавле аз он ҷо буд. Ӯ барои кору эҷод ва зиндагиаш илҳом мегирифт. Ғизояш ҳамин буд. Ӯ мегуфт, ки гардиши шабонгоҳӣ дар шаҳрро дӯст медошт, рафта кӯпрукҳоро тамошо мекард. Рӯзҳои охири умраш чӣ хел гузашт? Ну, как известно, от болезни не застрахован никто. Ҳеҷ кас аз беморӣ эмин нест. Бемории сахту мудҳиш ӯро дар 49-солагӣ бурд. Ин бемории табобатнашаванда буд, гӯем ҳам мешавад. Мардонавор пушти сар мекард. Переносил он ее, на удивление, стойко. Он Бемориашро медонист? Он знал свой диагноз, вот, но он не показывал своим видом, что он Медонист, вале ҳеҷ гоҳ нишон намедод, ки азоб мекашад. Рӯҳаш қавӣ буд. То охирин лаҳзаи умраш рӯҳаш пурқувват буд. Бинандагони гиромӣ, мусоҳибаи комил дар бораи коргардони шинохтаи тоҷик ба ҳамин зудиҳо дар субунаҳои мо гузошта мешавад. Боз сипос ба шумо бинандагон, ки то ин лаҳзаи барнома моро тамошо кардед. Нашри навбати Ахбори Озодӣ ба анҷом расид, вале хабаргузоришҳои навтарин дар вебсайти мо ҳаст. Умедворам, дар 2 рӯзи оянда истироҳати хуб дошта бошед. То дидори навбатӣ, Худо ёри ҳар яки шумо.